расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Исраил Адесаня ва довталаб Алекс Перейра рӯзи 13 ноябр дар Амрико дар турнири UFC 281. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. аллакай имшаб турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни шашум рақами рейтинг Тиаго Сантос ва даҳум рақами рейтинг Ҷамал Хил мешавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни шашум рақами рейтинг Висенте Люке ва 13 рақами рейтинг Ҷефф Нил хоҳад шуд. турнир имшаб, яъне шаби шашум ба 7 август аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метонен. ссилкаи телеграм бошад дар описани видео. яке аз ҷанговарони машҳури UFC Хорхе Масвидал ба хайпи Ҳамзат Чимаев боварӣ надорад ва гуфт ки бо шодӣ чеҳраи ӯро мешиканад. ба назари бисёри одамо Гилберт Бёрнс дар муҳориба бо ӯ ғолиб шуд. ман боварӣ надорам ки Ҳамзат ҷанговари сахт аст, чӣ гунае ки одамо мегӯянд. ман аз он шахсоне ҳастам ки ҳамаи чизро бо чашмони худ дидан мехоҳам, на ин ки ба суханҳои одамо бовар кардан. ва ман ҳоло дар ин шахс ягон чизро дидагӣ нестам ки маро маҷбур кунад ки ба сахт будани ӯ бовар кунам. шахсан ман бо шодӣ чеҳраи ӯро мешикастам. ҳамин ки ӯ фурӯхтани намоиши пулиро оғоз кунад, пас ман зид нестам ки чеҳраи ӯро шиканам, гуфтааст Масвидал. ва дӯстон, Ҳамзат Чимаев ин суханҳои Масвидалро дида мисли ҳарвақта зуд ҷавоби худро дод ва Ҳамзат ана ҳамин акси Хорхе Масвидалро гузошта навишт ки бедор шав ҷура. хотиррасон мекунам ки дар ин акс Камару Усман Хорхе Масвидалро ба нокаути хеле вазнин рой карда буд. ҷангвари машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов ки рӯзи 12 август дар ташкилоти TAF and TAF баромад мекунад, ба мухлисони худ муроҷиат карда чунин навишт: бародаро ҳамватано, агар 12 август дар Лас Вегас бошен, аз дидори шумо ва аз дастгириятон хурсанд мешавам. аллоҳ моро сарбаланд гардонад. даст ба дуо, навиштааст Наимов. ва дӯстон, дар ҳақиқат касоне ки дар Лас Вегас қарор доранд ва имконият дошта бошен рафта Муҳаммад Наимовро дастгирӣ кунен, мо бошад даст ба дуо ба ӯ ғалабаи дурахшон орзумандем. ногуфта намонад ки рақиби Муҳаммад Наимов дар турнири TAF and TAF 129 Ситик Мудуев мешавад. дӯстон, фикр мекунам ки бисёриҳотон Кевин Лиро мешиносен ва шаби гузашта якбора якчанд ҷанговарони ММА акси худро бо Кевин Ли нашр карданд ва ҷумъа муборак навиштанд. чӣ хеле ки мебинем дар ин акс мо Нурулло Алиев, Кевин Ли, Мавсар Евлоев, Умар Кунакбиевро мебинем ва Умар дар саҳифаи худ ин аксро гузошта чунин навишт: машааллоҳ, ман хуш ҳайрон шудам вақте ки дар намози ҷумъа Кевин Лиро дидам. маълум мешавад ки 3 моҳ гузаштааст аз оне ки ӯ мусалмон шудааст. аллоҳу акбар, навиштааст Кунакбиев. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмидем Кевин Ли дини исломро қабул карда мусалмон шудааст ва фикр мекунем ки ин кори беҳтарини Кевин Ли аст ки дини исломро қабул карда алҳамдулиллоҳ мусалмон шудааст ва мо ӯро табрик мекунем ва акнун ӯро ба монанди дигар бародарони мусалмони худ дастгирӣ мекунем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канали мо обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.